Его джинсы, моя юбочка и больше ничего. байни шими ӯ ва думани ман фосила намонд. ин хеле нафратовар ва даҳшатнок буд. Ужасно. аз он ҳодиса дар як мусофирбаре дар Бишкек 5 сол гузашт, вале ҳар бор бо ба ёд овардани он лаҳза Викторияро эҳсоси бад фаро мегирад. Сзади меня какой-то. аз пушти ман як марди нохушоянд меистод. ӯ ба ман хеле наздик мешуд. Стоял. ба нақли духтар ӯ он лаҳза тарсид ва чӣ кор карданашро намедонист. Касеро ҳам ба кӯмак фарёд кардан натавонист. вале ин ҳолатро ҷавоне мушоҳида карда, ҷояшро ба духтар дод ва худаш дар байни ӯ ва мард истод. Мы не можем выйти на любой первый. мо наметавонем дар аввалин истгоҳ берун баромада гурезем. маҷбурем ин ҳолатро тоқат кунем. мо ҳеҷ вақт ба ин кирдори онҳо посух дода наметавонем. Никакого отпора. ҳоло Виктория дар як созмони ҳуқуқӣ кор мекунад. дар ин ҷо ӯ аз мавридҳои зиёди табъиз алайҳи духтарон, махсусан бонувони маъюб дар нақлиёти ҷамъиятӣ огоҳ шуд. хабарнигор Александра Титова муаллифи китоби Аялдама ё Истгоҳ аст. дар он қиссаҳои одамоне ҷамъоварӣ шудааст, ки ба дастдарозӣ ё табъиз дар нақлиёти ҷамъиятӣ дучор шудаанд. зимни назарпурсӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксарият ба ӯ навиштаанд, ки ҳанӯз аз замони хурдсолӣ ё наврасӣ ба ин чиз рӯбарӯ мешуданд. Для меня лично это все происходит с разрешения общества. ба назари ман ин ҳама бо иҷозаи худи ҷомеа рух медиҳад. ин беэҳтиромӣ ба ҳуқуқи одамони дигар, махсусан духтарон аст. александра ҳолатҳои дастдарозӣ дар нақлиётро ҷамъоварӣ ва дар саҳфаи Аялдама КГ нашру расонаӣ мекунад. ӯ бовар дорад, ки бо ин роҳ метавонад бархурди ҷомеаро бо ин мушкил тағйир диҳад. На самом деле это очень сжатое пространство. Мы все воқеан дар нақлиёт ҷои хеле танг аст. мо ҳама мусофирем, ҳама дар як ҳолат ҳастем. вақте ҳодисае сар мезанад, ту метавонӣ вокуниш кунӣ ва шояд касе ба ту кӯмак кунад. вале мутаассифона ман ваъда намедиҳам, ки ин бехатар аст, чун ҳолатҳое ҳам ҳастанд, ки вақте духтарон хостанд аз худ ҳимоят кунанд, латукуб шуданд. Как-нибудь в состоянии шока довольно сложно. созмонҳои ҷамъиятӣ дар Қирғизистон борҳо талош намуданд таваҷҷӯҳи мақомот ва ширкатҳои нақлиётиро ба ин масъала ҷалб кунанд. онҳо ҳатто барои ронандагони мусофирбарҳо курсҳои омӯзишӣ гузарониданд. дар маршруткаҳои Бишкек ҳамчунин варақаву овезаҳое пайдо шуданд, ки дар он ба занон фаҳмонда шудааст, ки дар ҳолати дастдарозӣ чӣ кор кунанд. Хочу обратиться к нашим жителям, чтобы... мехоҳам ба сокинон муроҷиат кунам. агар шумо шоҳиди чунин ҳодиса шудед, бояд то ҳадди имкон дар телефон сабт кунед, то ин мушкил аз байн бурда шавад. Фиксировалось на камеры там. дастдарозӣ ба духтарон дар нақлиёт на танҳо мушкили пойтахти Қирғизистон аст. мусофирбарҳо дар хатсайрҳои байнишаҳрӣ ҳам барои занон ҷои амн нестанд. бино ба омор, маъмултарин навъи табъиз ё дастдарозӣ дар байни издиҳоми одамон ва ноаён даст расидан ба бадани зан аст. аксари ҷабрдидаҳо ноболиғонанд. дар ҳолатҳои хеле кам аз духтарони ҷабрдида ҳимоят шудааст ва барои ин кор қариб касе ҳам ҷазо нагирифтааст.